ассалому алайкум, ҳамватони азиз, ҳамзабонон ва тоҷикони ҷавонам. Ин видеои мо барои ҷавонони асри 21. Ҷавонони асри 21, ҳушёр бошед, аз худованд битарсед ва аз бемориҳои сироятшаванда худатонро нигоҳ доред. Хоҳ писар, хоҳ духтар, хусусан мардҳо, писарҳо. Ин ба мардҳо тааллуқ дорад, чунки бачаҳои ёш зана гирифта ин корро бисёртар мекунанд. Ман дар видеоҳои духтурҳои тоҷик тамошо мекунам дар ютуб. Писарҳои зана гирифта дар ин ҷо меян зино мекунанд ва барои арӯсашон чӣ мегӯянд, дарди марговора мебаранд, тӯҳфа мекунанд. Барои ҳамин аввал ба писарҳо, баъд ба духтарҳое, ки дар ин ҷо омада духтари хонаро ҳеҷ вақт тоҷико иҷоза намедиҳанд, ки аз хона баромада равад. Занҳое ҳастанд, ки дар ин ҷо мекунанд, аз худованд битарсед. Занҳое, ки мисол ки ба зино даст мезананд, чунки зинора оқибаташ бад аст, ифлос аст. бинед, ки пайрав аз ғарб мекунед шумо ҷавоно. Ғарб ягон чӣ барои мо чӣ мегӯянд, хубӣ, некӣ намедиҳад, ончуноне ки ислом барои мо хубӣ медиҳад. бинед, ки дар дини ислом пайғамбари мо Муҳаммад чӣ мегӯяд нисбате ки ба зино одам даст назанад? Мегӯяд, ки касе аз шумо наметавонад, ки зан гирад, шавҳар кунад, рӯза бигиред. Рӯза гиред мегӯяд. Бале. Якумш, ки рӯза мегиред. Дуюмаш, ки бо ҳамон одамое, ки мисол ки рафта мераванд ба зино, мегӯяд, ки биё равем уҷа духтари хуб аст, ё ки биё барем уҷа бачаҳои хушрӯанд, мардакҳои хубанд. Бо онҳо дӯстӣ накунед, рақамҳои телефонҳояшонро мегӯянд удалит кунед. Дар телефон, дар ютуб суратҳои порнография тамошо накунед. Якта видео тамошо кардам, як дар кишвари араб як бача пеш аз зангириш ҳамин суратҳои порнография тамошо карда чӣ мекардааст, худхолӣ мегӯянд, чӣ мегӯянд, худшавай мекардааст. Мисол мастурбатсия мегӯянд, ку ба медисина дада ҳастай. Мастурбира мекард. Бачаи зана гирифта вақте ки оила барпо мекунад, зан мегирад, бо ҳамсараш ягон кор карда наметавонад. 2 сол зиндагӣ мекунад, ҳамсараш пеши муфтӣ меояд, шикоят мекунад, ки ман бо шавҳарам ҷудо шудан мехоҳам. Мегӯяд, ки чаро? Мегӯяд, шавҳарам ба ман даст нарасондагиа, мардонагиш нест мешавад. Ин ҷазои худованд аст. бинед, ӯ ба бемории чиз гирифтор нашудааст, ВИЧ/СПИД, барое ки порнография тамошо кардан корро мекардааст, ки ҳеҷ чиз намешавад гуфта. Аммо худованд ба ӯ ҷазоша дод, ку ҳамин мастурбатсияам дар нуқтаи назари ислом ҳаром аст. Олимон мегӯянд, ки мумкин нестай. Фақат дар як ҳолате мегӯянд иҷозат аст, ки наву як олима тамошо кардам, номаш дар ёд нест, наёзине ки буд. Гуфтагӣ буд, ки ҳамин порнографияро чиз мастурбатсияро иҷозат аст ба он шарте, ки агар дар зино, агар ки сахт дар зино афтида мебошад, кунад. Ира як инсон мегӯяд. Гапи як олим барои мо фатво намешавад, лекин боқимондаи олимон мегӯянд, ки ҳаром аст. Ҳаром аст, ҳаром аст. Мастурбатсия ҳаром аст, зино кардан ин гуноҳест, ки барои худованд амр мекунад, ки наздик нашавед. Нигоҳ кунед, вақте ки дар ҳамин дунё аз қонуни дунё метарсанд инсонҳо, ки ҷиноят накунем, ой ҷиноят накунем, делаи ҷиноят мешавад. Аз зино ҳам ҷиноята? Зино карданам ҷиноята дар назди худованд. Ҷиноят ки кард, делаашо дар ин дунё намекушоянд. Намекушоянд дар ин дунё, не? Лекин ӯ бачаро дидем, ки чӣ шудак? Худшавай карданда аз чӣ мондак? Аз мардонагии худованд фаромӯш кард. Баъд қоил шуд, ки ҳам хеле кор мекардай. Ин ҷавонои асри 21 бинед чӣ корро мекунанд. Мо ёшем, мегӯяд, дар ёшӣ бихӯри бичар пар бигард. Не, вақте ки инсон аз дунё мегذарад, ку аз ҷавониашам пурсида мешавад. Дар ҳадиси пайғамбар омадааст, ки вақте ки инсон аз дунё мегذарад, ба ғайр аз ибодатҳои мо мекунем, ку дар дини ислом 2 қисм мешавад: ибодатҳо ва муомалаҳо. Ибодатҳо ин чизе, ки ба ибодат тааллуқ дорад. Ҳама ба ибодат, намоз, рӯза ва ҳаҷ, закот, мисол ки ибодатҳо мекунем. Аммо муомалат ин никоҳу, талоқ, мисол хариду фурӯш, ино мисол 2 қисм тақсим мешавад. Ҳамин дини ислом чӣ мегӯянд, ибодатҳо ва муомалаҳо. Анак ки нигоҳ кунед, ин зино дар муомалаҳо медарояд, дар ибодат намедарояд. Касе зино мекунад ва касе ки намоз намехонад. Бале, аксарияти ҳамин ҷавонҳо дар Россия меоянд, намоз намехонанд, рӯза намегиранд. мегӯяд, ки Тоҷикистон ки рафтем ба рӯза мегирем, ҷо кор маваз меояд, рӯза намегирем, намозам намехонам. Баъд одам ки намоз ки нахонд, баъд шайтон ӯро
ба зудӣ медонад, ки дар таҳти ваи худаш дарорад, дар таҳти амри худаш, ки иҷа биё духтараи хушро ту ёшӣ, ки ту ёшита ҷавонита бикӯ бигар ки намекунӣ ба кам мекунӣ. Аммо дар қиёмат аз ҷавон пурсида мешаванд. Чӣ гуна пурсида мешавад? Ба ғайр аз ибодатҳои мо, бо муомалаҳои мо пурсида мешавад. Ибодатҳои ҷудогона мо ҷавоб савол дорем назди Аллоҳ таоло. Дар муомала ин илм асту, мол асту, ҷавонӣ аст. Дар муомала гуна қисм мешавад ибодатҳоро ҷудогона ва муомала. Моло ту чӣ гуна ба даст овардӣ, чӣ гуна ту бой шудӣ, сарадманд шудӣ ва бойгариятро чӣ гуна мисол сарф кардӣ. Ва илмро Худованд ба ту дод, илмро ту чӣ гуна сарф кардӣ ва ба одамҳо расондӣ ё ки нарасондӣ. Ҷавонӣ, дар ҷавонӣ чӣ кор кардӣ? Ҷавониро ҷудо пурсида мешавад. Дар ҷавонӣ чӣ кор кардӣ мегӯянд. Дар ҷавонӣ омадӣ мегӯяд зинокорӣ кардӣ, рафтӣ барои арӯсе ки ба ҳамсар бигириша, барои ӯро як тӯҳфаи марговар бурдӣ мегӯянд. Ҷавонҳо асхоби гарон хеле гуфти Муҳаммади Қуллаҳори намозотонро хонед, ба одамои хуб хис кунед, ки ба зино даст назанед, дар азоби Худованд гирифтор нашавед иншоаллоҳ. Хоб, лайк, подписаться, фаромӯш накунед.